Бародари азиз, ина ҳамун модар, ина дар таможни, то таможни овардум шуда, дар таможня мози мезгара медроя, мерава. Ҳаматонда ҳазор раҳмат барои хайротон. Ба ҳар як дастгирӣ мекунем, ба боваримон мекунем. Ина модар Тоҷикистон меравад. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат ба акай Алӣ, акай Фариз, акай ана Парвиз ТВ, хулоса, касе ки ёрдам. Худованд ҳама хайротон қабул кунад. Аллакай модар парвоз ба Тоҷикистон, модар дар рӯи сафед. Бародарои азиз, ин айни ҳол регистрация Жуковский, Душанбе рафтеса. Бародарои азиз, кадомида билете дар кораи, как всегда, номеро дар поён ҳастай, номерои авиакассамон. Марҳамат, бародаро, регистрация 100% ҳама гузаштаестай. Модаре ки буд ёрдам, модари ёрдам кардан, гузарондам, то таможня дро овардам ша. Насиб боша, худо хоҳад, сафар ба сӯи хона. Соат, бовар мекунед, агар рози шумо чӣ мекунед, соат ҳозир нишонтон метавон. Бародари азиз, соата бинед, ки соат чанди шаб астай. Ҳозир ба ҳаматон, бародарои азиз, маълуме, ки соат ҳозир ма шумо набон нагем, ки соата бинед, чанди шабай. Соат 1-у 4 шабай, бародарои азиз. Барои ҳамиқа мақсад ҳаракат, ҳар як шумо дастгирӣ мекунед на аэропорт, на Жуковский даем. Бародарои азиз, ҳар як дастгирие ки шумо мекунед, Худованд дастгириётонро қабул гардона ва боварӣ мекунед да мо. Ина, бародаро, Жуковский ва билетҳои арзон ҳаракат мекунем, ба ҳаматон дастрас бикунем. Ина, бародаро, Жуковский. Худованд нигаҳбон боша. Мо ба сӯи хона сафар бо дар хизмати халқ, бо дар хизмати мардуми чи. Барои ҳамин, бародари азиз, мо ина мебурем ози айҷа, худо хоста боша, бигем, айпол Жуковский вот дальше больше ҳаракат мекунем. Берун борона. Не, бародари азиз, Жуковскийра мебинем, берун беҳад боронай, берун боронай. Не, бародари азиз, Жуковский. Худо ҳамата нигаҳбон боша. Фақат дастгирира фаромӯш намекунед.